агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон хабар дод ки тафтиши парвандаи мухторов беҳрӯз муҳтоҷович сармутахассиси раёсати сармоягузорӣ ва идораи амвори давлатии шаҳри душанберо ба анҷом расонида ба додгоҳ фиристодааст. беҳрӯз мухторов ба он айбдор мешавад ки моҳи феврали соли 2019 аз шаҳрванд сонӣ ва шм бо рӯи фиреб ва сӯистифодаи боварӣ барои тавассути музояда шахсӣ карда додани манзили истиқоматии коммуналӣ 24 000 сомонӣ ва моҳи апрели соли 2019 аз шаҳрванд Қудратов Н.А. бо айни ваъда 225 370 сомониро талаб карда гирифтааст. аммо мақомоти агентии мухторовро на ба иттиҳоми гирифтани пора, балки бо моддаи ҷазояш хеле сабуктари қалубӣ парванда кушоданд. афроди муттаҳам ба қалубӣ маъмулан бо пардохти ҷарима аз ҷавобгарии ҷиноятӣ халос мешаванд. солҳои охир дар тоҷикистон мавридҳои бо моддаи қалубӣ бандобаст кардани парвандаҳои мансабдороне ки ҳангоми гирифтани пора ба даст меяфтанд хеле зиёд шудааст. ҳиллаи шаърие ки мақомот барои бо ин модда бандобаст кардани парвандаҳои порахӯрӣ истифода мебарад чунин аст, ки гӯё ин ё он мансабдори ба даст афтода дар доираи салоҳиятҳои мансабиаш ҳалли масъалаҳоеро ки ваъда мекард надошт ва аз ин рӯ гӯё корафтодаро фиреб медод ва ин қалубист, на порахӯрӣ аз ҷониби шахси мансабдор. ба ақидаи коршиносон бо чунин шаклу шеваи муборизаи раҳмдилона бо коррупсияи тоҷикистон шонси пирӯзӣ дар ин набард нахоҳад дошт, чунки ин шакли мубориза ба ақидаи онҳо аз як доми маҳкам дида бештар ба як ғалбери сурох шабоҳат дорад ки мансабдорони порахӯр бо вуҷуди бо далелҳои шайъӣ ба даст афтодаанд аз мӯри хеле калони қалубӣ худро аз ҷавобгарӣ халос мекунанд ва на фақат халос мешаванд, балки баъди чанде дар ягон мансаби дигари серафған такя мезананд.